Салому алейкум. Ман аз донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ. Имрӯз ҳамаи шуморо ба муносибати рӯзи илми тоҷик аз самими дил табрик мегӯям ва ҳамаи шумо умри дароз ва дар корҳои илмиятон муваффақияти фаромо орзумандам. имрӯз ҷашни устод аст, ҷашни олим аст. имрӯз ба хотири он ки ин шахсият мавқеи манзилати худашро дар ҷодаи илми тиб дар ҷаҳон машҳур гардонааст. коллективи 20,000-раи донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ аҳди раёсати илм аз номи ректори донишгоҳ ки устод 2 сол дар донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ ки дар ҳамон давра номи Тарас Григорьевич Шевченкоро дошт фаъолият кардааст. ҳамаи дарду алами коллективи 20 нафара дар ҳамҷа дарҷофтааст. ба устоди муҳтарам мегӯем ҳамвақт соҳу саломат бошед ва лаҳзае дорам ки худованд падару модари ҳамин шахсиятро ҷошумо ҷаннат кунад ки ҳамин фарзанди бузургмард офаридааст. соли 94 модари маро бо акаи Ҳикмат ки дар инҷа шогирдашон табобат карданд. касали паралич шуда будам модар. ман шукрона мекунам ки модари ман 11 сол умри дароз дидам. ин касал бисёр вазбин аст. худованд ман мегӯям ки падару модари шуморо устоди муҳтарам ҷошумо ҷаннат кунад. шумо фахри миллатед, шумо олими шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистонед. шумо шахсияте ҳастед ки падари бузургвор ҳастед. ман пурра ҳамаи ахбору оммае ки дар бораи шумо буд хондам, дидам, ҳис кардам. шумо ёру рафиқони хуб доред. ҳар як шахс дар ҷамъият мавқеи баланд мегирад ки кӣ бошад. якум оилаи пок дошта бошад, дуюм фарзандони хуб дошта бошад, сеюм ёру рафиқон. шумо арзандаи ҳар чи ҳастед ва шумо умри дароз мехоҳам.